O'zbekiston boz jazo baroy Nashid. Tojikiston aholi 2 barobar boy gardid. Jang baroy Osiyoy Markaziy. Amerika alayhi Rossiya va Chin. додгоҳи шаҳри Тошкент ҳукми донишҷӯ Ҷаҳонгир Улуғмуродовро ки моҳи май бо ҷурми паҳн кардани нашид сурудҳои динӣ ба 3 соли зиндон маҳкум шуда буд, бетағйир гузошт. рӯзи 8 майи соли ҷорӣ донишҷӯи Донишгоҳи давлатии Тошкент барои нашри видео дар сомонаи иҷтимоии Telegram ба 3 соли зиндон маҳкум шуд. Кумитаи дин бар ин назар аст ки нашиди мазкур бо андешаҳои мутаассибӣ печида шудааст. Mana bu narsalar so'nggi yillarda yana ko'payishni boshladi. моҳи гузашта созмони байналмилалии ҳуқуқи башар Human Rights Watch аз мақомоти O'zbekiston даъват карда буд ки дар додгоҳи таҷдиди назар аз рӯи парвандаи Ҷаҳонгир Улуғмуродов мурофиаи мунсифонаро таъмин кунанд. طبق اظهارات Human Rights Watch матни нашиди диниро баррасӣ карда ба хулосае омадааст ки дар он нишонаҳои хушунатӣ вуҷуд надорад. Afsuski keyingi paytlarda o'sha qanaqadir yoshlarni nashrchiligi bilan bog'liq juda katta kampaniya boshlandi. моҳи май Human Rights Watch гузоришро нашр кард ки 7 чунин парванда аз ҷумла парвандаи Улуғмуродов дар шаҳрҳои Тошкент, Намангон ва Андиҷон сабт шудааст ки дар он o'zbekҳо барои нигоҳ доштан ё паҳн кардани маводе ки мақомот онро ekstremistӣ унвон мекунанд ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. Bunday qarshi kurashlar nafaqat O'zbekistonda, bu boshqa mamlakatlarda ham olib boriladi. ёдрас мекунем ки охири моҳи январ додгоҳи ноҳияи Олмазор бо чунин иттиҳом Сардор Раҳмонқулови 21 соларо ба 5 соли зиндон маҳкум карда буд. ба гуфтаи Сардор ӯро тақрибан 2 ҳафта шиканҷа карданд то паҳнкунии нашрияҳои дорои хусусияти диниро дар шабакаи иҷтимоии Facebook эътироф кунад. Bu yoqda bosim bo'lgan yoki yolg'on va'dalar bo'lgan. Chunki men o'g'lim bilan 2-fevral kuni uchrashganimda o'g'lim aniq ravshan qilib, "Ona, men hammasini sud zalida aytaman. Ochiqchasiga aytaman." баъдан ин вазъ дар миёни мардум баҳси гармиро ба вуҷуд овард ки дар натиҷа додгоҳи ҷиноии Тошкент дар моҳи марти соли ҷорӣ шикояти Раҳмонқуловро баррасӣ карда муҳлати воқеии 5 солро ба 2 соли озмоиши шартӣ иваз кард. сиёсатшиноси o'zbek Камолиддин Раббимов дар саҳифаи фейсбуки худ ин вазъро чунин шарҳ медиҳад. O'zbekiston ягона кишваре дар ҷаҳон аст ки одамон барои гӯш кардани нашиди динӣ бидуни огоҳӣ 2-3-4 сол зиндонӣ мешаванд. ҳатто дар давлатҳои диктатураи ғайримусулмонӣ сатҳи дарки суруди динӣ, таъсири он ба шуъур ва кирдор таҳқиқ мешавад, аммо на дар O'zbekiston. Iltimos, hurmatli prezident, hech bo'lmasa onasini hayotini Yalintirmang prezidentga, yalinmang! Kerak emas prezidentga! дар бораи пасшавии сатҳи камбизоатӣ дар Тоҷикистон аз 31% дар соли 2019 то 19,5% дар соли 2022. чунин изҳоротро рӯзи 17 июл Завқи Завқизода, вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Нью-Йорк дар форуми сатҳи баланд оид ба рушди устувор дар мавзӯи иҷозат додани иҷлосия оид ба ҳадафҳои рушди устувор баён намуд. ӯ зикр кард ки гӯё даромади аҳолӣ дар 5 соли охир 2 баробар афзуда рушди миёнаи солонаи иқтисодӣ дар сатҳи 7.3%-ро ташкил медиҳад. вазир ин комёбиҳоро ба қавли худ бо татбиқи ислоҳоти иқтисодӣ ва иҷрои барномаи нақшаҳои давлатӣ оид ба тадбирҳои зидди буҳронӣ вобаста кард. Каждый день вот такой. Придешь до вечера, стоишь там или 10-20 рублей зарабатываешь. Его не знаешь, что делать. Или на счет бросить, или кушать. дар айни ҳол Завқизода афзоиши нархи маводҳои ғизоиро муваққатӣ номид ва талош кард онро бо омилҳои мавсимӣ шарҳ диҳад. ин муваққатӣ аст ва ба ҳолати аввалаш бармегардад, гуфт ӯ. дар моҳи феврали соли ҷорӣ раҳбарияти вазорати меҳнат ва рушди Тоҷикистон дар як нишасти хабарӣ дар душанбе эълон карда буд ки маоши миёна дар ҷумҳурӣ дар авоили соли ҷорӣ 1730 сомонӣ, яъне $166 ташкил карда, нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 ба 13.4% ё 204 сомонӣ афзоиш ёфтааст ки ин пасттарин музди меҳнат дар тамоми минтақа маҳсуб меёбад.
масалан агар нархҳои баъзе маҳсулоти асосиро ки дар соли 2018 буд бо нархҳои соли 2023 муқоиса карда шавад, маълум мешавад ки ба ном афзоиши даромад ба афзоиши нархҳои озуқа мутаносиб аст ки онро таварруми муқаррарӣ меноманд, яъне бо ибораи дигар он беқадршавии пул аст ва бидуни ба инобат гирифтани болоравии тарофаҳои хизмати коммуналӣ, нархи нақлиёти ҷамъиятӣ, қувваи барқ ва ғайра. من پنسیم کم میگیرم 150 میگیرم من ده هیچی نمیشه. барои муқоиса дар соли 2018 1 литр равғани растанӣ 12 сомонӣ, 1 килограмм гӯшт 40 сомонӣ, 10 дона тухм 8.5 сомонӣ, шакар 7.5 сомонӣ, орд 3 сомонӣ, макарон 6.7 сомонӣ, 1 килограмм биринҷ 7.14 сомонӣ арзиш дошт. дар соли 2023 1 литр равғани растанӣ аллакай 18-20 сомонӣ, гӯшт 70 сомонӣ, биринҷ 12-20 сомонӣ, шакар 10 сомонӣ, орд 5.8 сомонӣ, тухм 15 сомонӣ, макарон 11-12 сомонӣ арзиш дорад. нозирон қайд мекунанд ки манбаи аслии даромади аксарияти хонаводаҳои тоҷик интиқоли маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мебошад ки бештари онҳо дар Русия кору фаъолият мекунанд. дар шароити кунунӣ вақте ки қурби рубл ба фуруравӣ рӯй овард, ҳаҷми интиқоли маблағ низ ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. коршинос Нур Сафаров бар ин назар аст ки сатҳи зиндагии мардум танҳо ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ вобаста нест, балки омилҳои дигар низ ба зиндагӣ таъсир мерасонад. омили аввалин ва асосӣ ин аст ки ҳама одамон гуногунанд ва онҳо дорои маҳорату қобилиятҳои гуногуни ақлонӣ ва ҷисмонӣ ҳастанд. инчунин арзишҳои муайяни ахлоқию иҷтимоӣ мебошанд. афзоиши солонаи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 7-8% ин маънои онро надорад ки ин афзоиш барои ҳама муфид хоҳад буд, гуфт ӯ. ба ақидаи ӯ дар афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳоло бахшҳои саноат ва кишоварзии кишвар нақши асосиро мебозад. инчунин омили муҳими афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сармоягузории Чин ба саноати кӯҳӣ дар Тоҷикистон мебошад. дар ин замина метавон тахмин кард ки бахши даромади калоне ки Тоҷикистон ба даст меорад дар байни 1-5% аҳолӣ ба истилоҳ элитаи молию саноатӣ ки ба қудрати сиёсӣ, захираҳои молиявӣ ва тасмимгириҳои калидӣ дастрасӣ доранд тақсим мешавад, мегӯяд коршинос. ба ақидаи ӯ 95% боқӣ мондаи аҳолӣ маҷбуранд ки аз ҳисоби деҳқонӣ ва хоҷагиҳои хурд, савдои чакана ва муҳоҷирати меҳнатии доимӣ зиндагӣ ба сар баранд. иёлоти муттаҳида бо кишварҳои Осиёи марказӣ барои рафъи оқибатҳои таҳримҳои зидди Русия ҳамкорӣ мекунад ва омода аст ки ба онҳо алтернатива ба равобит бо Москва ва Пекин пешниҳод кунад. бо чунин изҳорот рӯзи 13 июл ёвари котиби давлатии ИМЕА дар умури Осиёи ҷанубӣ ва марказӣ Элизабет Хорст дар як ҷаласа дар Кумитаи умури хориҷии палатаи намояндагони Конгресс изҳор намуд. онҳо аз мо дар масъалаи таҳримҳо дастгирӣ мепурсанд. барои ёфтани роҳи муқоимат ба фишор аз ҷониби Русия ва Чин кӯмак мепурсанд. мо бо онҳо дар масъалаи таҳримҳо бахусус бо Ӯзбекистон ва Қазоқистон хеле фаъолона ҳамкорӣ карда истодаем, то иқтисодҳои онҳо хароб нашавад, гуфт дипломат. ӯ ҳамчунин афзуд ки иёлоти муттаҳида ҳоло имкони таҳкими равобит бо кишварҳои Осиёи марказиро пайдо кардааст. ёдрас мекунем ки моҳи феврали соли ҷорӣ дар пойтахти Қазоқистон дар чаҳорчӯби формати 35 ҷамъи 1 мулоқоти вазирони умури хориҷии кишварҳои Осиёи марказӣ ва раиси департаменти давлатии ИМЕА Энтони Блинкен баргузор шуда буд. мо иҷрои таҳримҳоро бо диққат назорат мекунем ва пайваста бо як қатор кишварҳо аз ҷумла шарикони 35 оқибатҳои иқтисодии ҷангро муҳокима карда истодаем, гуфта буд Блинкен. ӯ ҳамчунин эълом кард ки $25 миллион маблағгузории нав барои дастгирии рушди иқтисодӣ, аз ҷумла эҷоди роҳҳои нави тиҷорат ва кӯмак ба бизнес дар дарёфти бозорҳои нави содиротӣ, илова бар $25 миллион ки маъмурияти ИМЕА аллакай ба минтақа таъҳуд кардааст, маблағгузорӣ хоҳад шуд. иёлоти муттаҳида ба кишварҳои шарики Русия зарари аз таҳримҳо ба миён омадаро ҷуброн хоҳад кард, азбаски тамоми кишварҳои минтақа ба ин ё он ҷиҳат ба равобити тиҷорӣ бо Русия вобастаанд. таҳримҳои зидди Русия ба иқтисоди ин кишварҳо низ зарба мезанад. иёлоти муттаҳида инро дарк мекунад ва ваъда медиҳад ки оқибатҳои онро ҷуброн хоҳад кард, изҳор дошт котиби давлатии ИМЕА.
ҷанги русия дар украина боиси заифшавии худи он гардид ки дар минтақаи осиёи марказӣ холигии геополитикиро ба вуҷуд овард. дар натиҷа мубориза барои нуфуз байни қудратҳои бузург дар ин минтақа шиддат гирифт. чунин ақида дорад блогери тоҷик Абдулло Аббосов. бо оғоз намудани ҷанг русия худро дар вазъияти хеле душвор қарор дод ки дар натиҷа кишварҳои мо боз ба майдони мубориза байни давлатҳои мустамликадор табдил ёфт. гап сари он аст ки режимҳои кишварҳои осиёи марказиро аз аввал мустамликадорон таъин намуда буданд. аз ин рӯ ба ҷуз итоат ба ин ё он хоҷаҳояшон дигаргуна фикр намекунанд ва дар беҳтарин ҳолат байни онҳо мувозинат мекунанд. ин ҳолат та он даме давом мекунад ки халқҳои мо зарурияти ба даст овардани субъективияти сиёсиро дарк накунанд ки ин дар навбати худ танҳо бо роҳи муттаҳидшавӣ ва барҳам додани сарҳадҳои мустамликавӣ ки дар асри 20 мустамликадорони рус муқаррар карда буданд имконпазир мебошад, гуфт Аббосов.